Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алейкум ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли мардуми ғариб. Бародаро, ҳамин ду бадбахте, ки дар болои экран суратҳоша мебинед, номаш Рустаму Сангимурод акаву додаранд. Ҳамин ду бадбахт як бародара кидат кардагианд дар 2 миллион. 3 мошин гирифтагианд. Қариб 2 сол шуда ки суми бародар наметиҳанд. Касе мешноса ё ки метавонад дар ҷои ҳамин ду бадбахт дар таи видео нависе. Касеро кидат кардагия, суми касеро гирифтагия метавонед дар таи видео нависе ки дигар бародаро дар қапи ҳамин бадбахтҳо нағалтанд. Мошинои таи пошона бинед, ашёти дигар бародаро ино каттагӣ доранд. Нигоҳ куда тоҷик худша кидат дора. Баъд мегӯянд ки чӯва тоҷика падешка намекунад, тоҷика кидат мекунад. Тоҷикҳо дар Россия қадр надоранд. Аз пушти ҳамин бадбахтҳо ки тавош буд тоҷик худша падешка кунад, як даст шагира вай вазбиниш, ин наоборот падношкаш мемонаю, сумаша мегирад, кидатш мекунад. Худо бизанад шумо бадбахтҳоро. Он бародар шуморо одам гуфта, мусулмон гуфта, миллати худмон гуфта, тоҷик гуфта, бировар ба дили пур мошиноро додае ки шумо баъд сумаша тие. Шумо ҳайвонои бадбахт, шуморо одам гуфта намешавад. Шумо ҳайвонетон. Илоҳим худованди бузург тамоми халқи муҳоҷир дар паноҳи худаш нигаҳбон бошаю. Ай ҳамин бадбахтҳо моро дур кунад.